ассалому алайкум тамошобинони азиз. ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки шумораи блогерҳо ва каналҳое ки бо забони тоҷикӣ ҳастанд рӯз то рӯз зиёд шуда истодаанд. бисёре аз онҳо агар танҳо барои дилхушӣ ва саргармӣ бошанд, ҳастанд якчанд саҳифаҳое ки аз лиҳози маънавӣ оливу тарбиявӣ, ахлоқӣ, илмӣ, фарҳангӣ хело муфиданд. дар ин навбат мехоҳем ба шумо то 5 каналҳои тоҷикиро зикр кунем ки барои ҳамаи шумо писанд хоҳанд омад. инак ҷои панҷум аст канали Умеди Раҳмат. ин яке аз саҳифаҳои хело муфид ва тарбиявӣ мебошад ки қариб 4 сол боз фаъолият дорад. дар ин саҳифа шумо метавонед аз панду андарсҳои зиёде баҳра гиред. наворҳое ки дар ин саҳифа гузошта мешаванд хело дилписанд ва қобили тамошо ҳастанд. дар шабака зиёда аз 20 000 нафар обуна шудаанд ва миқдори наворҳое ки дида шудааст аз 3.5 миллион зиёд аст. чанде аз наворҳои машҳур дар ин шабака модари ғамдида, эҳтироми шавҳар, кӯдаке ки дар саҷда ҷонро ба ҳақ супорид мебошанд ки онҳоро зиёда аз садҳо ҳазор маротиба тамошо кардаанд. ва дар ҷои чорум бошад саҳифаи Диловар Сафаров бо номи The Film. ин шабака яке аз шабакаҳоест ки дар муддати кӯтоҳ тавонист диққати зиёде аз тамошобинонро ба худ ҷалб кунад ва дар ҳоли ҳозир қариб 5 миллион маротиба наворҳои ин саҳифаро тамошо кардаанд. дар ин саҳифа панду насиҳатҳо, қиссаҳои ибратомез, шеъру нашидҳои шуниданибобро дастрас карда метавонед. чанде аз қиссаҳои машҳуре ки диққати зиёде аз тамошобинонро ба даст овардаанд. инҳо хоб дидаам мурдаам, бемор ва маҳбус, набин ки кӣ мегӯяд, бубин ки чӣ мегӯяд ва амсоли инҳо мебошанд. дар ҷои сеюм қарор дорад саҳифаи Ту мусалмон ҳастӣ. ин яке аз саҳифаҳои машҳури ҷаҳониест ки бо чандин забонҳо аз қабили албаниву фаронсавӣ, англисиву русӣ ва олмонӣ наворҳои худро тарҷума ва таҳия мекунад. хушбахтона қисми тоҷикии он низ барои тоҷикони рӯи дунё дастрас мебошад. дар ин саҳифа шумо метавонед аз наворҳои гуногуни аниматсионӣ ки хело диққатҷалбкунанда ва ибратнок ҳастанд баҳра гиред. ин шабака дар ҳоли авҷ қарор дорад ва умед аст ки дар ояндаи хело наздик маводҳои муфидро пешкаши тамошобинон намояд. ва дар ҷои дуюм қарор дорад саҳифаи Тафаккур ТВ. саҳифаи Тафаккур ТВ яке аз саҳифаҳои илмӣ ва тарбиявие мебошад ки дар ҳоли авҷ қарор дорад. саҳифа кӯшиш ба харҷ дода истодааст то ки барои тамошобинони худ наворҳоеро омода кунад ки барои ҷавонону наврасон муфид бошанд. дар шабака яке аз силсила филмҳои машҳури илҳомбахш тарҷума ва таҳия шуда истодааст. дар он сабақҳои муфид ва илҳомбахшро аз ҳаёти пайғамбари худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам омода ва пешкаши тамошобинон карда истодаанд. интизор меравад ки дар ояндаи наздик наворҳои илмӣ ва маънавиро низ дар ин саҳифа паҳн намоянд. дар ҷои аввал қарор дорад саҳифаи Сабр Медиа. саҳифаи хело муфид ва аз лиҳози тарбиявӣ ва маънавӣ хело пешрафта мебошад. қариб ҳамаи маводҳои шабака бо забонҳои тоҷикӣ омода шудаанд, аз қабили ҳадису ёдовариҳо, қироати Қуръони Карим бо зерхати тоҷикӣ, наворҳои кӯтоҳи илҳомбахш, нашиду мавъиза ва амсоли инҳо. ҳар тамошобине ки ба ин саҳифа рӯй оварад ҳатман барои худ аз он баҳрае хоҳад гирифт. ин шабака низ хело бо суръати баланд дар ҳоли пешравӣ қарор дорад ва миқдори наворҳои дидашудаи он қариб ба 1 миллион мерасад. тамошобинони азиз, ин буд дар бораи топ 5 саҳифаи муфид бо забони тоҷикӣ. дар зери ин навор суроғаи ҳамаи ин шабакаҳо гузошта шудааст ва агар ҳар кадоме аз ин саҳифаҳо ба шумо писанд омада бошад, метавонед ба онҳо обуна шавед ва инчунин ба дӯстони худ хабар диҳед. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.